акай Сулаймон Холов, журналист, инчунин шоири ҳаҷвнигор. гӯш кунед шумо дӯстон, шеъри нави Сулаймон дар бораи зангирӣ шунавӣ агар дам гирӣ. Рустамҷони Зангир, фаҳмидата Зангир, дорам ман як ҳикоят аз зангирӣ шикоят. Рафтем мо авсаколӣ, бурдем шакари шолӣ, хадам моро қабул кард ба дараҷаи олӣ. Моро кард бологузар, хира шиш дар паси дар, гуфт овакор тайёрам хизматҳо бошад агар. Гуфтем моем авсакор, аз мо набошӣ малол. Гуфт ҳанги духтар дорӣ, мисли кабутар дорӣ. Духтар дорум ягона, дар институт мехонад. Бачаи ёши қишлоқ ҳама ӯро медонад. Туфлиҳояш каблукдор, гардад бозор ба бозор. Аз рухсори базебиш ҳама ӯро харидор. Кока-кола менӯшад, безрукавка мепӯшад, бо туфлиҳои лавра рафтаву гол метӯшад. Нархиш ҳаст нархи бозор, қалин гӯн 100 000, бо чашада ҷунбон видео мангтахон. Тоза кадаглаб линч, навишта қоша бринч. Ба мо гуфт 3 той пахта, 10 сарпои нахта. Шумо бигуфтем қадаҷон, арзон нархи духтартон, ба ин қалин тайёрем, саюз шавад меоем. яъне тавони гирифтани духтартонро надорем. Надорем. Саломат бошем. ин барои одамое ки зангир ҳастанд, аммо пули маҳра надоранд. Надоранд, ҳиммати қалина надоранд. Бале, саломат бошем. Ин ака аввал 18 та буд, 30 та шуд.